ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Таи чанд рӯз аст ки бо мо шаҳрвандони Тоҷикистон, Узбекистон дар тамос мешаванд ва мегӯянд, ки онҳоро аз сарҳад гузашта намемонанд, ҳарчанд ки онҳо ҳуҷҷатҳои тиббӣ доранд. Аз он ҷумла дар аэропорти Шереметьево, Внуково чунин муроҷиатҳо зиёд шуданд ва гуфта истоданд, ки сарҳадбонон онҳоро гузаштани марзи Русияро иҷозат намедиҳанд. вақте ки мо бо он шифохонаҳо ё ки поликлиникаҳое ки онҳо гуфтанд ҳуҷҷат гирифтанд ба чанд тояш муроҷиат кардем, дар баъзеашон ҳатто аз ин кор дарак надоранд ва баъзе дигар гуфтанд, ки барое ки аз сарҳад убур кардан бояд ки 2 рӯз пеш аллакай ба хадамоти сарҳадбонии Русия аллакай 2 рӯз пеш ба почтаи электронии онҳо бояд ки ҳуҷҷатҳои расмиро пешниҳод кунанд ва дар сурате ки сарҳадбонои Русия иҷозати даромадан доданд, онҳо бар тамос мешаванд бо Тоҷикистон ё Узбекистон ва аллакай ному фамилияи онҳое ки ба Русия иҷозати вуруд медиҳанд аллакай маълум мекунанд. Аз ин сабаб қисми зиёд наметавонад ба Русия дохил шавад. Инро ҳам гуфтанӣ ҳастам, ки қисми зиёд бо воситаи интернет ин справкаҳоро мехарад. Мо хуб медонем, ки ҷои пинҳонӣ нест, ки 99% ин нафароне ки бо воситаи справкаҳои тиббӣ мебиянд, ин ҳамаш дурӯғ аст, ҳамаш танҳо ба хотири Русия даромадан аст. Инро мо хуб ҳам беҳтар мефаҳмем. Лекин гап дар сари он аст, ки ҳатман ин ҳама рӯ мезанад аллакай ба мо 3 нафар муроҷиат карданд тариқи хаттӣ, аллакай номи он миёнараво посредникҳоам ба мо маълум ҳастанд ва чанд рӯз пеш дар ҷаласае аллакай гуфтанд, ки хадамоти махсуси Русия аллакай он поликлиникаҳо, он шифохонаҳое ки чунин даъватномаҳоро фиристоданд, онҳоро месанҷанд ва дар сурате ки он шаҳрвандоне ки бо воситаи ин справкаҳо омаданд дар муддати муайян карда шуда, мисол гирем, ки 45 рӯз нишон дода шудааст, баромада аз ҳудуди Россия нараванд, нисбати он шаҳрвандони хориҷӣ ва он поликлиникаҳо, он шифохонаҳое ки онҳоро даъват карданд, делои ҷиноятӣ мекушоянд, ки дар он ҷо аз ҷарима то чанд сол маҳкам мекунанд. худи ҳамон статьяи 322 организатсияи нелегалии мигратсия, яъне ташкил кардани муҳоҷирати ғайриқонунӣ. мо хуб медонем, аллакай аризаи хаттиам навистанд, ки аз онҳо чӣ қадар маблағ гирифтанд. ҳатто муайян ҳаст 90 000 рублӣ, ки то ҳамин ҷара мебиёранд. дар ҳудуди Люблино ва Садовод кор мекунанд. номи онҳо маълум аст ба мо. ҳатто сари ҳарфи номи як нафарашонро ҳам сари ҳарфи аввалашро ҳам мегӯям, ҳарфи К-қатӣ. агар ки шиноседу донед, метавонед ки расонед, ки аз ин корҳо даст кашад ба хотири худаш, чунки хадамот ки аз ин кор ки пеш гирифт ҳатман ҷавобгарӣ дорад. ҳарчанд шуморааш аллакай дар мо ҳаст, мо ба он кас занг назадем, лекин ба ҳар ҳол касе ки шиносад расонед, ки аз ин кор даст кашад, ки оянда ба худаш проблема мекунад. ба ҳар ҳол мо ҳам тоҷик ҳастем, он кас ҳам тоҷикистонӣ аст. ман мефаҳмам, ки мехоҳанд ба мардум хизмат расонад, лекин ин хизмат бояд хизмати хирсона набошад, ки аз ин на худаш залал бинаду, на он нафароне ки ба Русия меоянд. ман мефаҳмам хуб, ки он нафароне ки бо Русия мехоҳанд ба Русия биёянд, бо ҳар роҳе ки набошад, онҳо медонанд, ки оқибат онҳоро чӣ дар ин ҷо интизор аст, дидау дониста мебияд. ин ҷо айби ин миёнаравам нест. лекин дар назди қонун миёнарав ҷавобгари асосӣ ҳисоб карда мешавад. инчунин гуфтанӣ ҳастам, ки бародарон, хоҳарони азиз, худ фикр кунед, ки 2 рӯз пеш, 3 рӯз аллакай дар Шереметьево як ҳавопаймои Ӯзбекистон фуруд омад, ки дар он ҳудуди 100 нафар
онҳо ба Русия гӯё ки табобат омадан барои табобати простатит. хуб медонем ки тамоми мардум ин касалро доранд ва худ фикр кунед ки сарҳадбонон чӣ фикр мекунанд вақте ки 100 нафар аз як ҳавопаймо барои табобати як касал омаданд. ҳоло он ки дар қонунгузорӣ рӯи рост гуфта шудааст ва мо вақте ки бо одамҳое ки дар ин ҷо дар ин сатҳ сару кор доранд вохӯрдем, онҳо гуфтанд ки он касалиҳое ки берун аз Русия шароите ки ҳаст ки онҳоро муолиҷа кунанд, бояд ки дар дигар ҷоҳо муолиҷа кунанд ва Русия танҳо онҳоеро бояд бимонад дар омадан барои муолиҷа ки агар дар дигар давлатҳо муолиҷаи ин касалҳо набошад. аз ин хотир онҳо ҳам ахмақ нестанд ки бинанд ки 100 нафар омадааст ё ки бо як диагноз ё ки 20 нафар. худ бинед ки дар Внукова ба мо муроҷиат карданд 4 нафар диагнозашон як хел аз як поликлиника. ин аллакай худи сарҳадбон, на танҳо сарҳадбонон, ман ҳам бошам аллакай фикр мекунам ки ин ҷо чӣ гапест, чӣ пинҳонӣ, чӣ розе ҳаст ки чаро чунин шудааст. аз ин хотир ба хотири он ки маблағҳоятон насӯзанд, ба хотири он ки дар оянда дар Русия барои худ дарди сар нахаред, роҳи шумо баста нашавад, аз шумо хоҳиш карда мешавад ки каме дигаре сабр кунед, шояд ки роҳҳо кушода шаванд. мувофиқи баъзе маълумотҳо аллакай хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон аллакай гуфтушунидҳое дорад ки бо роҳҳои қонунӣ барои кор кардан ба Русия шаҳрвандони Тоҷикистонро биёрад. ва инчунин мо баъзе маълумотҳое ҳам ба даст овардем ки нафарони масъуле ки ҳам мо мешиносем, ҳам кормандони давлатӣ мешиносанд, аллакай ба овардани мардум бо ҳар роҳ, бо роҳи ҳамин ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ё ки маблағе метиҳанд ба худи ягон шифохона ё ки ягон поликлиника ҳуҷҷат дуруст мекунанду шаҳрвандонро ба ин ҷо меёранд, ба ин кор машғул ҳастанд. хоҳиш мекунам ки аз ин корҳо даст кашед. ман мехоҳам ки ҳар шаҳрванди Тоҷикистон биёяд як нолаи луқмаи нонро биёваду оилаи худро хӯронад, валекин оқибаташро фикр кунед. чуноне ки мо медонем, ҳатто боз гуфтанд ки намояндаҳои расмӣ аллакай бо намояндаҳои расмии Русия муроҷиат карданд ки онҳое ки бо воситаи Беларусия омаданд ба онҳо ҳаққи иҷозати корӣ доранд. ман намедонам ки аз кадом сабаб муроҷиат карданд ва агар ки тарафи Русия иҷозат диҳад, лекин гап дар сари он аст ки нафаре ки масъул асту иҷозат медиҳад, вай суханаш дар назди қонун аз қонун паст аст. дар қонун омадааст ки барои гузаштани убури марзи ғайриқонунии Русия ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ карда шудааст ва ин қонунро касе иваз накардааст. ба ҳар ҳол агар ки афв кунанд онҳое ки бо ин роҳ омаданд ва агар ки қонуне барояд, бисёр хуб. лекин ки агар ки набарояд, ба умеди он нашавед ки касе шахсе омадааст ҳуҷҷатгузорӣ кардаасту патент гирифтааст бо ҳамун ҳуҷҷатҳои Беларусия ва бо роҳҳои ғайриқонунӣ дур омадааст. ҳамиро гуфтанӣ ҳастам ки дар сурати боздошт карданатон ҳатман делои ҷиноятӣ кушода мешавад ва абадан метавонанд ки шуморо аз ворид шудан ба Русия маҳрум кунанд. барои ҳамин боз як бор дигар такрор мекунам ки аллакай хадамотҳои Русия, он нафароне ки ба Русия даъват шуданд бо ин справкаҳо, аллакай онҳоро ҳамашро ба қайд гирифтанд. он шифохонаҳо, он поликлиникаҳое ки даъват карданд давлатӣ ё ки шахсӣ, онҳоро ҳам аллакай зери назорат гирифтаанд ва таҳқиқот бурдани ҳастанд. ба ин хотир шахсоне ки барои муолиҷа омадаанд, онҳо бояд ки ҳамин ки вақти муолиҷаашон тамом шуд, бояд баромада раванд. дар ҳоли он ки онҳо ду нафар аллакай ба мо муроҷиат кард, агар хато накунам, ё 3 нафар, онҳо аллакай бо ин ҳуҷҷатҳои омаданашон дар вилояти Москав муроҷиат карданд барои гирифтани патент, ба онҳо иҷозат надоданд. ба онҳо гуфтанд ки шумо барои муолиҷа омадед ва баъди муолиҷаатон
45 روز که نوشته شده است شما باید که ترک روسیه کنید. از این خاطر احتیاط کنید با واسطه ایمیل. بعضی ها ایمیل الکترونی پشته گفتن که شناس شدن با بعضی نفران 25,000 داده همون سپرافکو رو خریدن بغیر از بلیت از 50,000 بالا باز خریدن. با امید اینها نکنید و بعد مثال وقتی خود رو هم نگیرید، پولی خود رو مصرف نکنید و وقتی ما رو هم نگیرید، چون که در این صورت ما هیچ یاردم کردن نمیتوانیم. ما یگان میانه رو نیستیم و میانه رو هم شدن نمیتوانیم و نمیخواهیم. از این خاطر با واسطه اینترنت هر خیل سپرافکو رو نخرید، با وعده هر کس باور نکنید. ها بله اون نفرانی که گفتن که 90,000 میگیرد، اون کس گارانتی میداده است که در صورتی که اگر که به روسیه داخل نشدی پولت رو برمیگردانده است و اگر در صورتی که یگان جریمه داشته باشی، 2 جریمه یا که راحت بسته باشد، اون کسان جواب نمیدادن، یعنی که ای بی خودت چیز است. به هر حال احتیاط کنید، باقی در پناه خداوند باشید و احتیاط کنید. باز هم احتیاط چون که ما مردم فکر میکنیم که ما از همه دانا هستیم. اگر که ما از همه دانا میبودیم در شهر غریب در دیگر ملت اینقدر سال کار نمیکردیم و زندگی خود رو پیش میبردیم در وطن، یا که روی خودمون رو میافتیم و در روسیه نمی بودیم یا که در دیگر دولت ها. روس ها یک سخن دارن میگن که امنی دورک، ما از همون امنی دورک ها هستیم. خودمون رو از همه دانا میگیریم، فکر میکنیم که دولت روسیه، مردم روس یا که دیگر ها احمق هستند و این بازی های ما رو نمیفهمند. خوب فکر کنید که حتی اون نفرانی که راضی بودن که با اون مبلغ های داده به روسیه آمدن، خودشان این مبلغ ها رو دادن و به خاطر کار آمدن. در اینجا آمدن که الکی حجت گذاری کرده که نتوانستن، الکی اون نفرانی که برای اومدنشون کمک کردن، اون نفران اومده الکی فروختند. الکی نام عریضه نوشتن، نامشون رو، رقم تلفنشون رو به کارخانه ما نوشتن الکی. اونا هم این به کارخانه های خدمات های مخصوص روسیه از آن جمله اون که ما 3 حرفه میگوییم با آنها پیشنهاد می شود، با وزارت کارهای داخلی روسیه پیشنهاد می شود. اکنون فکر کنید که آنهایی که به اینها یاردم کردن، باز همون شهروندانی که خواستن به اینجا رسند و به اینجا رسیدند و کارشون برور نگیریم، اکنون اون میانه روها رو فروختند. هرچند که اونها کارشون رو درست کردن، اونها رو با روسیه با هر راهی که باشد قانونی در آوردن به روسیه، ولی کارشون که در اینجا برور نگرفت، آمدن مراجعت کردن که ما همینقدر پول دادیم، با واسطه میانه روها به روسیه داخل شدیم و ما حجت گذاری کردن نمیتوانیم، برای ما چی لازم بودین؟ مقصدی که ما گویا که ما از اون میانه روها پول اینها رو طلب کنیم یا که اون میانه روها رو دولت جزا دهد. برای چی ما با اون میانه روها حاضر مثال از اونها برگشت پول رو طلب کنیم وقتی که این مردم خودش پول داده است به خاطری که به اینجا درآید؟ ولی باز هم میگویم که ما مثال دعوایی نداریم، ولی خدمات مخصوصی روسیه، وزارت کارهای داخلی روسیه الکی بعد مراجعت این شهروندان حتما نسبت اون بین روان چاره میبیند و از روی اینها میتوانند اون شخصانی که در حقیقتا به اینجا برای معالجه آمدن آنها ضرر بینند. باقی سلامت باشه، در پناه خدا.